ҷавоне чунин нақл кард: филми ҷадидеро ки дирӯз аз дистфурӯшӣ харида будам, овардам ва зери оинаи нилгул нишастам. чашмамро аз филм намекандам. ҳамин лаҳза модарам вориди утоқам шуд. аз ман хост то ба мағоза биравам ва барои хӯроки нисфирӯзӣ нон биёрам. фикр нокарда гуфтам: намехоҳам модар, мехоҳам филмамро тамошо кунам. модарам исрор мекард. то ин ки биравам, азбаски хӯрок рӯи оташ буд, модарам ба мағоза рафта наметавонист. аз ман хост то ҳадди ақал хӯрокро нигоҳ кунам, то худ сари нон биравад. зеро падарам барои хӯроки нисфирӯзӣ хона меомаду чизе омода набуд. ман сухани модарамро гӯш накардам ва бо модарам баҳс кардам. баъд аз ҷангу ҷидоли зиёд, модарам бо чашмони пур аз об ва тӯфони ғаму андӯҳ сӯям нигоҳе карду сарашро поён кард. он чунон аз ман ранҷида буд, ки дигар чӣ қадаре ки сараш доду фиғон мекардам, ба ман нигоҳе намекард. ман аз хона берун шудаму дигар ӯро надидам. аз хона дур шудам ва пас аз чанд муддате ором шудам. хостам ба хона баргардам. вақте ки наздикии хона шудам, ҷамъи зиёди одамонро дидам, ки гирья мекарданд. дилам ба тапидан даромад. ба зане наздик шудаму чӣ ҳодиса шуданашро пурсидам. зан дар айни гиристан буд ва чунин посух дод: занеро мошин пахш кардааст ва ӯро натавонистанд наҷот бидиҳанд. фикрам танҳо дар бораи модарам буд, зеро мардум дар наздикии хонаамон буданд. ронанда дар ҳоли ногувор буд ва мехост ба ҳамагон фаҳмонад, ки ин кори ӯ набуд. зан худаш сахт парешонхотир буд. чӣ қадар сигнали мошинро пахш кардам, нашунид. девона шудам. мутмаин шудам, ки ин зан модари ман аст, вале ҳанӯз ҳам аз худо умед доштам. гирьякунон сӯи хона медавидам. аз худованд мехостам фақат модарам набошад. ба худ қавл медодам, савганд мехӯрдам, ки дигар сараш дод намезанаму ҳар чӣ мехоҳад барояш анҷом медиҳам. ба хона расидам ва дарро мекуфтам. қуввати истодан ҳам надоштам. бародарам дарро кушод ва модар гӯён дод задам. бароям зиндагӣ маъное надошт. фикр мекардам, ки ман қотили модарам ҳастам, ки бодастони худам модарамро куштаам. дигар тоқат карда натавонистам ва аз ҳуш рафтам. пас аз чанд лаҳзаи овози кӯбидани дар ба гӯшам расид. садои модарам маро ба худ овард, ки мегуфт: духтарам, дари падаратро кушо ва зудтар биё, ки хӯрок сард нашавад. аз ҷоям хестаму модарамро сахт ба оғӯш гирифтам. бо тамоми хушҳолӣ мегиристам ва худоро шукр мегуфтам, ки ҳама ин дар хоб будааст. модарам рафторҳои маро дида ҳайрон шуд. ва дар охир чӣ гуфтанӣ ҳастанд, дӯстони азиз? суханҳоятонро санҷида бигӯед. пеш аз оне ки чизе ки мегӯед ҳазор маротиба фикр кунед, баъд бигӯед, то ин ки пушаймон нашавед. чӣ хеле ки мегӯям, пушаймонӣ суд надорад. қадри модаратонро бидонед. модар чизи қиматтарини шумост. агар модаратонро гум кунед, дигар модаратонро пайдо карда наметавонед. аё модар, ба қурбони ту мирам, чун меҳри паймони ту мирам. ҷаҳон пурмакру дастон аст, бигзор, ки ман дар рӯи дастони ту мирам.